Салом алейкум ҳамдиёрони азиз. Субҳи 22 июли соли 2022 ба шумо бахайр бод. Ман ба шумо нишон медиҳам ҳозир ангури шоҳонаи ҳавлиамро ки сифати олӣ шуд. Сифати яку дуне, сифати олӣ шуд. Барои чи ин сифати олӣ шуд шоҳонаи ман ба шумо нақл мекунам. аввал тамошо кунед чӣ хел ангури ман сифати олӣ шуд. шоҳонаи сифати олияш ана ҳамин. қиматаш дар бозор аз ҳама баланд. мумкин 15, мумкин 20 сомон мебошад. инро ба шумо бигӯям аз 20 сомони ҷалов арзон наметиҳад. дарозиашро бинед. чиликак борин як қисмаш. ва дар ёд дошта бошед, ман ба монанди карягиҳо буридагӣ будам. як қисмашро аввалашро, як қисмашро пасашро. ман ба шумо акун натиҷаашро нишон диҳам ки пухта расид. ана ин нуки дарозиро бурида будам. ақибашро мондагӣ будам. дидед? ин хуша, ана ин хуша. чӣ хел хушрӯ шудааст? ана ин хушаҳо бошад, ман дарозиашро мондагӣ будам. ин он қадар хуб асту ба монанди қисми поёнаш не. ман ин қисми болонгиашро буридагӣ будам. ёдатон аст? ба монанди карягиҳо. натиҷа дод. натиҷааш калон шуд. дидед? нобуридааш ҳам калон шуд. ман ин нобурида будам. инро бинед. хулоси гап мақсад аз чист? мақсад аз он аст ки шумо ҳамин ангурро агар камтар монеду бақувват кунед, ангури шумо ҳам хеле сифати аъло мешудааст. сифати аъло. оддиам не. якум сифатам не. аъло. барои ин чӣ кор кардам дар кор? барои ин анам кундаашро дидед? пеши мурух. анам кунда шумо тирамо, ман тирамо 400 тил пору рехта, 1 кило нитромофос пошида, побил кардаму об додам. моҳи феврал нағз карда бурида мондаму баъд аз бар кардан 2 маротиба хомток кардаму ҷангалашро гирифтаму фақат болои сарашро мондам ки офтоб насӯзонад. ва 3-4 маротиба бехи ҳамин кунда об мондам. дар натиҷа ана ҳамин ангурои оли ҷанобро, ангурои бомазаро мо соҳиб шудем ки акнун хонаводаи мо ба ҳазур ин ангурҳоро мехӯрад. ана аз шумоам хоҳиш мекардам ки ҳамхел ангури шоҳонаатонро нигоҳубин кунед. ангури шоҳона чӣ хубӣ дорад? хубии ангури шоҳона он аст ки бисёр бомаза аст, бисёр хушрӯй аст. бинед. ва роҳат мекунед аз хӯрданаш. чӣ гандагӣ дорад? гандагиаш он ки меҳнат дорад, чунки ана ин хел майда бисёр мешавад дар дарунаш, очабача бисёр мешавад ва инҳоро шумо сари вақт бояд дар вақти сабз буданаш анхел тоза карда партоед. инҳоро ана майдакро сабзро партоед. ва боз шоҳона касалро дӯст медорад. бояд шумо 4-5 маротиба дору занед. доруҳоро ман номбар кардагӣ будам чӣ занед. ва дар натиҷа шумо соҳиби анамхел ангурҳои оли ҷаноб мешаведу роҳат карда мехӯред, ба роҳат мехӯред. хай ман тамошо карда худам ҳавасам онсаст ки ман тонистам ки ҳамхел ангур кунам ки аз бачаакҳои регар ақиб намонам. қарибӣ дайрё кардем шонада. қарибӣ регариро 1-2 сол дига агар заҳмат кашам мумкин дайрё кунам да. мебинед? ин хушрӯгиро бинед. ин сифати аъло. қайд кунам ба шумо. сифати аъло. мана инҷаш дидед? шикаст аст, қоқуштааст. ҳеҷ гап не.
дигар тарафаш мондааст. ман як 3-4-таашро дар дастам гирифта ба шумо аз наздик нишон диҳам. ҳа аз ҳамин хуша ман як 3-4та мегирам ба шумо нишон медиҳам. ин шоҳонаро бинед, сифати олияшро бинед, чӣ хел бобомазза шудааст. барои фаҳмидани маззаи ин ба тариқи телефон фаҳмида намешавад. барои фаҳмидани ин шумо мебиеду дар хонаи ман мечашед. марҳамат, маҳаллаи Испечак, шаҳри Душанбе, наздикиҳои пасоли амрико. ана рафиқон, биёед ангури маро тамошо карда чашида бинед ва худатон баҳо диҳед ки ман тонистам ангур парвариш карда ё натонистам. анакон дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. ба гурӯҳи ангур ва боғ подписатсия шавед, ё рафиқотонро даъват кунед подписатсия кунанд, лайк монед маъқул шавад агар, ва ангури шоҳона парвариш кунед. барои худатон, барои бозор ҳам мешавад. лекин қайд кардам ки ин ангури шоҳона меҳнатталабу заҳматталаб аст. мана ин ангури шоҳона аст. дар паноҳи худо бошед, доим бо гурӯҳи мо бошед ва аз наворҳои ман баҳра баред, аз маслиҳатҳои муфиди ман баҳра баред. дар паноҳи худо бошед.